дуруди худованд ба шумо бинандагони гиромӣ, бародарони азиз, бобои Абдурахмон аз дунё гузашт, беҳад ғамгин шудем, дар Макка мукаррамаем. Алҳамдулиллоҳ ки беҳтарин неъмат буд, дуошо гирифтем дар беҳтарин сарзамин. барои ҳамин чӣ гуфтанд бародаро, бобои Абдурахмон хай ҷинозаашо карданд, кадомое ки ҷиноза рафте дастгирӣ карде, Аллоҳ ҳама тайёру нароҳӣ боша, Аллоҳи бузург савоби кӯи уҳуда ба шуморо битавад ва ҳамун молу мулке ки аз бобои Абдурахмон мондагия бародаро, бобои Абдурахмон ҳеҷ ка надорад дар ҳаёташ, ягон шахсият надорад. ҳамун чизу чораеш ки мондагия молу мулк, кадоме қарзоре, ҳамаша ҷамъ мекунем, ҳамун молу мулкша чизоша ҷамъ мекунем, дар сағирахонаҳои Тоҷикистон либоса мехариметем бародаро, либоса мехариметем. беҳтарин дуо барои бобои Абдурахмон аз сағираое ки аҷрш дар назди Аллоҳ бениҳоят баланд аст. барои ҳамин ҳушдор ту кардам бародаро, даст нарасонем.